Совершайте денежные переводы с электронного кошелька DC Next на все карты UnionPay в Китае. Духтари хушрӯ, назми шумо? Наз, раҳмат. Бинам центри боғ ба як худтон истодид, ягон киса пайдо шуд мегӯям. Ҳамба ганда хушрӯ будид, ман якчи мегуфтаги шумо ба. Агар шумо хоҳед, ман дилама шумо метиҳам. Дилам ани шумо. Дилатон? Ҳа, дилам ани шумо. Ҳаққони. Салом алейкум, духтари хушрӯ, чӣ шумо? Наз, раҳмат. Бинам ганда хушрӯ будид. Агар шумо ман кита шавед, ман шумо якта iPhone 13 Pro Max метиҳам. iPhone? Гӯш кунед, iPhone зе шудааст. Шумо ман ки шавед, ман шумои ҳама вақт ҳурмат мекунам, иззат мекунам. Ҳурмату иззат iPhone. Шумо ман то Гӯш кунед, духтари нағз. Шумо агар ман кита шавед, ин ҳафта Дубай ба отдых мерем ҳардумо. Дубай? Дубай зе шудааст. Шумо ман ки шавед, агар хона ба яку мӯл кор намекунед. Ман худам авқотҳо ба шумо ёрдам медиҳам, уборкҳо ба ёрдам медиҳам. Ман гуфтам ки шуморо ҳурмат мекунам. Гӯш кунед, духтари нағз. Шумо агар ман кита шавед, ман аз центри Хуҷанд духонаги квартира гиром медиҳам. Ман ба? Ӯ хона зе шудааст. Гӯш кунед, гӯш кунед. Агар шумо ман ки шавед, ман шумои дастам ба бардошта мекардам. Хона ӯсиса, ман шумои дастам ба бардошта мекардам. Гӯш кунед, духтари нағз. Шумо ман кида шавед, ҳамун дастотонро пури тилло мекунам. Рафтем? Шумо ман ки шавед, дастатонро оби хунук бинамезед. Ман гуфтам ки шумо ҳама кори хонаи қатъӣ мекунед. Ҳардумо якта мешим. Як тану як ҷон ҳайку ҳамбой мешим. Гӯш кунед, духтари нағз. Шумо ман кида шавед, чизе ки желаниятон бошад, ҳамаша ман мекунам. Ҳамаша. Мошин, хона, се мегӯяд, дилатон ҷустаги се. Дунё ба пул чиз муҳим не, духтари нағз. Гӯш кунед ман ба. Хай, ӯ кида бинед, духтари нағз. Рафтем? Рафтем. Чӣ хелам одамо. Ҳа, дадош? Чӣ инҷо истодӣ? Занак, духтарои ҳозираи мегӯям, ҳамаш вайрон шудаги, хиёлаш пул, чиз ҳамаша. Ҳами хел. Мегӯед, ягонта духтаро боварӣ нест, хайратам ки шумо ягонташпа нигоҳ намекунед, а, дадош? Не, не, занак, ман ягон бор ягонташпа нигоҳ намекунам. Рафтем? Рафтем. Рафтем. Транспортная компания «Амонат Карго» доставит вашу посылку из Москвы во все регионы Таджикистана быстро и по самой низкой цене. Отправляйте ваши посылки, не выходя из дома. Вывоз груза бесплатный. Мой выбор – Амонат Логистикс.